салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародаро, ин гови зарда 12500 сомониш мега бо савдо карда мешавад. Гови ширдорай. касоне ки харидори марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдо мешавад. Хатон бинед пистон ҳамаи ҷоша чӣ хелай гов состояниш созай мега. Ягон камбудӣ надора бародаро. ҳоз хай ба гови швед мегзарем. бародаро, гови швед ози меояд. гови сияҳ уш инаиш 13500 сомонӣ ай. иша 13500 сомонӣ мега гови швед. бо як тега гови карпат доранд. дар ҳамин наворда охир шай бародаро 12500 сомон. уран 13500 сомон бародаро. касоне ки харидорен рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро соҳиби ҳам гово дастрас кунед. видеоро то охир тамошо кунед. Ози гусалай амира ишо метавонам ка. На, ка гусалаш. Гунуҷин. Шашмуҳа гунуҷин. Шоп. Очаша мемакане як. Не гунуҷин. баъд аканай гови шведӣ ҳамин рӯз овардагӣ мака. ё як шоха шикастагӣ бидай. шам гови хуб ака, беҳад гови хуб. ин ака сина. Бра ҷамар. Бра. Ин ака болои гови нагова тамошо кака. Шок. Гови аҳлака, беҳад гови хуб. Шок. Беҳад гови хуб ака. Ҳозака бо гусалоша ишо метавонам. Ака анами гови сечуча ади ака як нишон додам ку. Ана ҳаме бо қача анами ака гови сечуча. Ана. Сар. Ана гови сафеди ки ака гуфтам ку карпатский. Ана ҳа. Ана гови сафеда ана бо қача шака. На ака бо қача. Бин ака оли нофуш нағалида. Ин го ака оли нофуш нағалида. Наҳа. نه نوخچه شدیدی اکل نوخش نغلده نکر سالا